ҳамоиши илмии назариявии бемории диабети қанд ва роҳҳои пешгирии он дар донишгоҳи миллии тоҷикистон дар доираи иҷрои дастуру супоришҳои роҳбарияти олии ҳукумати мамлакат ташкилу баргузор карда шуд. дар чорабинии илмии назариявии роҳбарияти донишгоҳи миллии тоҷикистон, муовини раиси шаҳри душанбе дилбар одилзода, омӯзгорону донишҷӯён ва мутахассисону донишмандони соҳа иштирок намуданд. дар оғози ҳамоиши илмии назариявӣ ректори донишгоҳи миллии тоҷикистон эмомалӣ насриддинзода аз ҷумла таъкид дошт ки афзоиши шумораи гирифторони диабети қанд таи солҳои ахир дар мамлакат водор месозад ки ҷиҳати дарёфти роҳҳои табобату пешгирӣ ва коҳиши ин беморӣ бояд тадбирҳои муҳим амалӣ карда шавад. тибқи маълумот дар соли 2023 дар мамлакат 10674 нафар бори аввал ба ин беморӣ ба қайд гирифта шудааст ки нисбат ба соли 2022 6950 нафар ё 65% зиёд мебошад. имрӯз дар кишвар шумораи гирифторон ба бемории диабети қанд наздик ба 65 000 нафар расида, фавт аз ин беморӣ дар соли 2023 ба 787 нафар баробар гардидааст. ба андешаи мутахассисону донишмандон, фарбеҳии зиёд аз меъёр зиёд будани холестерин ва равған дар таркиби хун аз сабабҳои асосии гирифторӣ ба ин беморӣ буда он ба навъи якум ва дуюм ҷудо мешавад. бемории диабети қанд ин бемориест ки бемории вайроншавии мубодилаи моддаҳо аз сам баландшавии таркиби глюкозаи қанди хун дар организм мешавад. бемории диабети қанди гурӯҳи бемории метаболитикӣ буда зарар дар ғадуди зери меъда, иллатёбии тарашҳои ғадуди зери меъда пурра ё қисман қатъ гардидан мешавад. дар натиҷаи иллатёбии ғадуди зери меъда аз ҳисоби бета ҳуҷайраҳо ҳосилшавии гормони инсулин дар организм қатъ мешавад ки қанди хун дар организм баланд мешавад. ташкил ва баргузории ин ва ба ин монанд ҳамоишҳои илмии назариявӣ бо иштироки олимону донишмандони соҳа барои дарёфти роҳу усулҳои нави мубориза ва пешгирӣ аз ин беморӣ иқдоми муҳим дониста мешавад. ба андешаи мутахассисон, бемории диабети қанд таи солҳои ахир бештар дар миёни ҷавонон дида мешавад ва яке аз сабабҳои асосии паҳн гардидани он ин пурхӯрӣ ё истеъмоли нодурусти хӯрок мебошад. дар ҳамин ҳол мутахассисон барои беморони гирифтори диабети қанд истеъмоли таом ва хӯришҳо аз сабзавот кабудиҳо аз ҷумла карам, гулкарам, хӯриш аз шалғаму помидор, кадду, картошка, лаблабу, сабзӣ ва маҳсулоти лӯбиёгиро бештар тавсия медиҳанд. дар замони ҳозира беморон азият мекашанд аз вазни зиёдатӣ ва камҳаракатӣ ки боиси баландшавии қанди хун ба вуҷуд меояд. роҳҳои пешгирӣ аслан риоя намудани реҷаи хӯрокхӯрӣ, аслан хӯрокҳои серғизо, бирён, даст кашидан ё риоя намудан, машғул шудан ба варзиш. дар идомаи ҳамоиши илмии назариявии бемории диабети қанд ва роҳҳои пешгирии он дар донишгоҳи миллии тоҷикистон иштирокчиён мавзӯъҳои бемории қанд ва оризаҳои он, таъсири бемории диабети қанд ба натиҷаҳои акушерӣ ва перинатологиро мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода, оид ба пешгирӣ ва роҳҳои табобати ин маризӣ пешниҳодҳои мушаххас манзур намуданд.